помидора на 21 апрели соли 2025 як навор аз боғи худам ба шумо пешниҳод мекунам оиди ба шакли дарораи ангур вай хости ман ҳамин ангур аст бинед ҳамин ангур аст мана як навда аз инҷа баромадагӣ як навди дигаҳо аз як кунда баромад омада ту тақсим шуд як тақсимаш инҷа мана бинед пури ангур аст як тақсим унҷа рафт як тақсимҳо поён рафт як тақсимҳо унда рафт во аз вай тарафаш дидед ва дар қисми болоӣ ман ҷой кардам соли аввал дар қисми поёнӣ ҷой кардагӣ будам рӯбоҳ хурд шағол хурдамашро бисёртар пусид кор бисёр безеб шуд кор зиёд шуд ва имсол ман дар қисми болоӣ ҷой кардам ва баъд дароз ки шуд болои ин сим мебарояд болои ин сим мебарояд баъд ҳамихел болои ин сим меравад ва формировкаи ман яке ба шакли дарораи ман ҳамхел аст манам сутунҳо задагӣ ба тагаш ду қатор сим рафтагӣ як қатор анавай ду қатор траверс задам траверс мегӯянд манавай оҳан 50 сантиметр инаш 60 сантиметр ваш болонги 1.5 метр зиёд 1.80 ва бинед якта сим унҷа мебиёяд якта сим инҷа якта сим инҷа агар ҳамин формировкаи ман истад симҳои поён аллакай дигар дар кор намеравад ҳамин ба шакли дарораи ман истад симҳои поён дигар дар кор намеравад ҳамин сим бойлоб бас лекин ба ҳар ҳол чойлоб хуб чойлобе ки регариҳо кардаган дар турсунзода вай беҳтарин аст вай бисёртар мева медиҳад инҷа ман аз набудани пул чойлоб карда натонистам чӣ қадар доштам ҳамин хел сарф кардам анин ба шакли дарораи ман мебошад ки бинед ки ҳар як хуша дар ҳар як ваҷаб як хуша якта дута сета пушташта ҳар якта ин хуша дорад дидед мо хомток кардем албатта ино бо хомток мекунем мана бинед мана ин баргои кӯҳнаро мо меканем мана ин хелаш дашка дар кор нест инашро канда мепартоем мана инашам ангур надорад канда мепартоем иноаш дорад ҳама ин ангур дорад ва ин ангурҳо мебиёяд болои ин симҳо хоб рафта анахел мебиёяд ангураш ана инҷа меистад ангураш дар ҳамин қисми поёнӣ меистаду навдаҳояш болои анамин симҳо хоб мераванд болои анамин симҳо хоб рафта мераванд дасти чапаш дасти чап меравад дасти росташ дасти рост меравад ман анин ба шакли дарораи в усули в абраз намегӯянд ҳарфи ви лотини астку в анамо ҳарфи в аст ин тарафаш ин тараф мебиёяд вай тарафаш вай тараф меравад ана ин ҳамаи анамин ангурҳо болои анам симҳо рафта навдаҳо болои ҳам симҳо мераванд ҳамхел ангураш инҷа меистад хулоси гап дар оянда бо ман ба шумо нишон медиҳам ки аз ин корҳои ман мо чӣ ба даст овардем чӣ маҳсулот ба даст овардем имсол мо ҳаракат мекунем ҳар сол мо мепӯсонем чунки ман коригар надоштам имсол ман фарзандамро аз ҳама корҳо халос карда бо худам гирифтам бачаи ҷавон аст кор мекунад ва имсол ҳаракат мекунем ҳамаи ин ангурҳоро сари вақт дору занем сари вақт хомток кунем мана ино меканем сари вақт хомток кунем сари вақт дору занем то ин ки мо аз ин ангурҳо ҳосил гирем аз ин токҳо ҳосил гирем ду хуша буд як хушашро меканем ва ҳосили гирифтаро имсол мо ба шумо нишон медиҳем ки мо чӣ ҳосил гирифтем ана ҳамдиёрони азиз анин хел боғдориам ҳаст хай мебинем худо моро ба чӣ ноил мегардонад дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдори шумо бошад мана ин шакли умумии боғи ман нагуфта намонад ки баъзе одамо мегӯянд ки хеле боғдорӣ қадар гап мезанӣ марҳамат ин боғи ман ин ангурҳои ман дар паноҳи худо бошад худо нигаҳбони шумо бошад обуна шавед лайк монед ба шумо боғдориро ёд мекунем
اما بسیار چیزا رو یاد میگیرید.